салом дӯстон, мавсими футбол ба оҳистагӣ ҷамъбаст мешавад ва аллакай дар чанд мусобиқа аз топ-5 аврупоӣ исми дастаҳои қаҳрамон маълум аст ва фақат акнун бозиҳои финалиро интизор мешавему интригаи рохат пайдо кардани дастаҳоро ба мавсими ояндаи мусобиқаҳои аврупоӣ мушоҳида мекунем. Дар Англия аз ҳама ҷолиб ин сурат хоҳад гирифт. Акнун равзанаи гузариши футболбозон оғоз мегардад ва мо ҳар рӯз ба хабарҳои трансферӣ таваҷҷӯҳ мекунем, чуноне ки имрӯз танҳо навигариҳои охири трансферӣ дар видео ҷо дода шудааст. Як лайки қиматбоҳи худро гузоред ва тамошои хуб ба ҳамаатон. Ба наздикии топ-5 чемпионатҳои аврупоӣ ба анҷом мерасад. Манчестер Юнайтед ба меҳмонӣ Борнмунд рафта кӯшиш мекунад 3 холро ба даст орад. Ливерпул барои рохат ёфтан ба Лигаи Чемпионҳо бояд Астон Виллаи сарсахтро шикаст диҳад. Реал Мадрид баъди мағлубият дар Лигаи Чемпионҳо рақобати шадид бо Валенсия интизор аст. Дар чемпионати Италия Наполи қувваи худро бо Интер месанҷад. Чӣ гуна сурпризо моро дастаҳо тайёр карданд. Тамошои ин ва дигар рақобатҳои варзиширо бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар кунед. Дар онҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Аммо бародарон донед ки онҷо ҷои пулкоркунӣ ҳамавақта нест. Бозӣ кунед, вале одат накунед. Деклан Райс дар маркази таваҷҷӯҳи дастаҳои топ қарор дорад. Ин факти маълум аст. Суоли асосӣ ин мебошад ки айни замон кадом даста дар масъалаи ҷалб кардани футболбози англис пешсаф мебошад. Тибқи маълумотҳо Арсенал дар ин пойга аспи давандаи беҳтар дорад. Инсайдери рақами 1 олам Фабрицио Романо хабар медиҳад ки дастаи Арсенал пешниҳоди расмиро барои харид кардани Деклан Райс омода мекунад. Онҳо бо омадани равзанаи трансферии ҷиддӣ ба масъалаи ҷалб кардани Деклан Райс машғул мешаванд. Ин бозингар ҳадафи асосии тӯбчиёни шаҳри Лондон барои равзанаи тобистонаи трансферӣ мебошад. Биёед андаке андеша кунем, чаро бозингари мазкур метавонад ба Арсенал дар кор бошад. Якумаш он ки яке аз футболбозони беҳтарини дастаи Арсенал Гранит Ҷака пас аз тамом шудани мавсими ҷорӣ бо эҳтимоли ғолиб аз Арсенал меравад. Дар замони берун аз Лигаи Чемпионии дастаи шаҳри Лондон Гранит Ҷака яке аз беҳтарин ва муҳимтаринҳо дар Арсенал буд ва аммо дар замони Лигаи Чемпионии Арсенал ӯ шояд дар даста набошад. Деклан Райс метавонад мавқеи ӯро бигирад. Ӯ наздиктар ба ҷаримагӯи рақибам бозӣ кардан метавонад, вале дастаҳои топ пеш аз ҳама барои бозии ҷолиби ӯ дар хатти нимҳимояи дифоӣ ӯро ҷалб кардан мехоҳанд. Он ҳаҷми коре ки Деклан Райс дар маркази майдон анҷом медиҳад, аз уҳдаи он баромадан хеле душвор аст. Тибқи оморҳо Томас Парти аз нигоҳи ҳаҷми кор баробар бо Деклан Райс буда наметавонад. Ӯ хусусиятҳои беҳтарини Ҷака ва Партиро дар худ дорад. Пасҳояшам дар наздикии ҷаримагӯи рақиб бад нестанд. Жоржино дар қиёс бо Деклан хеле заифтар менамояд. Хулоси калон, агар Деклан Райс ба Арсенал ояд, ӯ дар маркази майдон мавқеи асосӣ хоҳад дошт. Килиан Мбаппе дар ояндаи дур ё наздик ба дастаи Реал Мадрид мегузарад. Гузариши ӯ ҳатман хоҳад буд, вале тобистони соли ҷорӣ ин трансфер ғайриимкон ба назар мерасад. Албатта, дастаи шаҳри Мадрид дар фасли тобистонаи трансферӣ кӯшиши ҷалби амлагари фаронсавиро мекунад. Таври шумо аллакай хабар доред, Реал Мадрид мехоҳад дар фасли гузариши тобистонаи футболбозон Мбаппе, Беллингем ва Алфонсо Дейвисро хариданӣ аст. Шартномаи ҳамкории Мбаппе бо ПСЖ то соли 2025 муҳлат дорад, вале тобистони соли 2024 мадридиё ба ҳар навъе набошанд мехоҳанд амлагари фаронсавиро дар сафи худ бинанд. Тобистони оянда мо мавсими нави ин силсила филмро тамошо хоҳем кард. Мавсими кунунии он тобистони соли ҷорӣ ҷараён хоҳад дошт. Дар серияҳои нав мо шоҳиди бисёр чизҳо мешавем. Як рӯз аз он хоҳанд гуфт ки Мбаппе розӣ шудааст то ба Реал гузарад. Як рӯзи дигар боз хабаре хоҳад буд ки ин футболбоз мехоҳад як мавсими дигар дар ПСЖ бошад. Дигарон аз он хоҳанд гуфт ки Мбаппе ба қароре омадааст ки на дар ПСЖ истаду на ба Реал равад. Ӯ ба як дастаи дигар хоҳад рафт. Омода бошед, дар равзанаи хариду фурӯш мавзӯи Мбаппе хеле зиёд хоҳад буд. Барои чӣ маҳ соли 2024 Реал бовар дорад ки Мбапперо харида метавонад. Барои он ки мадридиё медонанд ки тобистони соли ҷорӣ ПСЖ ин футболбозро бо томи роҳҳо нигоҳ хоҳад дошт. Дастаи Ал-Ҳилол ба ҳар роҳи набошад мехоҳад Лео Мессиро ба Арабистони Саудӣ барад. Айни замон ки мавқеи Месси дар ПСЖ танг шудааст, Ал-Ҳилол мехоҳад ин вазъиятро истифода бурда барои ҷалб кардани футболбози 35-сола талош кунад. онҳо пешниҳоди аввали худро боз беҳтар карда мехоҳанд ба Месси 500 миллион бидиҳанд. 500 миллион ба забон гуфтан рост меояд. Ин пули хеле калон аст. Месси метавонад тамоми нақшаҳои дигарро як тараф гузошта
ба пешниҳоди арабҳо розӣ шавад. бархурди Месси ва Роналдоро дар биёбонҳои араб мебинем. қаблан Ал-Ҳилол ба Месси 400 миллион пешниҳод кард, акнун бошад маблағ ба 500 миллион расид, вале худи Месси то ҳол мехоҳад ба Барса баргардад. дар ин масъала чанд мушкилӣ ҷо доранд. якумаш падари Месси ки агенташ аст ба муносибати кумитаҳои андози Испания ба варзишгарони сатҳи баланд бо нигаронӣ назар мекунад. дуввум, Барселона барои ҷалб кардани Месси бояд масъалаҳои молиявии худро беҳтар кунад то трансфери футболбози аргентинӣ мумкин шавад. мондани Месси дар ПСЖ рӯз то рӯз аз ҳақиқат дур мешавад. ба ҳар куҷое набошад тобистон ӯ меравад. Криштиано Роналдо метавонад дар Бундеслигаи Олмон бозӣ кунад. Дар ин чемпионат мо Роналдоро то ҳол надидаем. ӯ албатта дар варзишгоҳи бузурги ин кишвар корнамоиҳо кунад ва дарвозаи бечораи Нойерро борҳо голборонам кардааст. шумо метавонед ба андешае фурӯ равед ки Бавария дастае набуд ки ба бозингарон маоши баланд диҳад. Роналдо футболбозе нест ки бо пули як абед бозӣ кунад. ӯ дар ҳар ҷое набошад маоши баланд талаб хоҳад кард. албатта пуле ки ӯ дар Ал-Наср мегирад баробар ба он дар Аврупо танҳо ПСЖ ва Манчестер Сити пардохт карда метавонаду халос. аммо Манчестер Сити ба ин футболбоз умуман ниёз надорад ва ПСЖ бошад аз ситораҳои бузург безор шудааст. бармегардем ба он ки Бавария аз куҷо чунин пул дорад. як нафаре пайдо шудааст ки мехоҳад трансфери Роналдоро ба Бундеслига ва тамоми хароҷоти онро ба гардан гирад. ин нафар сармоядори олмонӣ Маркус Шон мебошад. гуфта мешавад ки ин бизнесмен мухлиси ашадии футбол мебошад. ӯ мехоҳад Бундеслигаро аз нигоҳи таваҷҷӯҳи дигарон ба он ба сатҳи баланд расонад. барои ба ин мақсад расидан овардани Роналдо кӯмаки худро мерасонад. агар Криштиано чемпионати Арабистони Саудиро вирди забонҳо карда тавонист, пас Бундеслигаро ӯ метавонад дар Аврупо ба қуллаҳои баландтарин расонад. голҳо ва натиҷаҳои варзишӣ ин масъалаи дигар аст. маълум аст ки Криштиано дигар дар як мавсим 30 ва бештар аз он гол зада наметавонад. ӯро дигар ба хотири реклама даъват мекунанд. овардани Роналдо маънои овардани миллионҳо мухлис ба Бундеслига мебошад. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман ақидаи худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.